Телефонма битобем. Хуб, салом алейкум, бародаро, ҳамватано. Умедворам, ки ҳама каса хуб, сиҳат, саломат ҳам бошед. Ана имрӯза баромадагӣ мавзӯи мо, гӯем ки, яъне аз аввал маълум аст, ин провокатсия ҳаст ё ин ки теракт. Дар тамоми интернетҳо ва гӯем сомонаҳои ҷаҳонӣ ва дохилӣ дар ҳамаи ҷо паҳн шидааст, ки яъне ду ҷавони тоҷик, тоҷикистонӣ дар мобилизатсия, дар вақти гузарондани учение гуногун навиштаҳо ҳаст дар оҷа. Яъне касе мега барои намондани хондани намоз, барои ва ғайра аз пулемёт, яъне тирк шуда. Инам боша, цифрҳо гуногун, аз 10 то 21, 25 нафар қатл шида ва зиёда аз 40-50 нафари дигар, гӯем ки, ҷарроҳии гуногун бардошта шидааст ва ба тири ҷавобӣ, яъне ҳарди ин ҷавон, бигем ки, кушта шидааст. Ба тамоми сару садоҳои рус ва ғайраҳо, ки шабам тамошо кардам, як канали рус мегӯяд, ки один из экспортеров гастарбайтер мега, яъне ки боз ҳам дар ҳамин ҳолатам, гӯем ки, один из экспортеров гастарбайтеров мега, я не буду назвать это стран, мега, вы сами понимаете. Яъне ки як давлате, ки танҳо барои мо ғулом равон мекунад, номи ӯро мо намегирем, мега, худтон донем, ки ин кадом давлат ҳаст. Яъне ки як хабар дар хабари блогери рус ҳатто ки бозам ҳамин гапа мега ва бисёр ба ғазабӣ гап мезанад, ки яъне ду ҷавони тоҷик, тоҷикистонӣ 21 нафар руса кушта ва 40-50 нафар захмӣ шидагӣ аст. Аввалин савол ба ҳукумат меравад, ки шумо дар Россия консулгароӣ, посольство ва гӯем ки идораи ғуломдорӣ, идораи ғуломпарварӣ дорен дар Русия. Ҳам хел аст? Шумо ғулом дар Тоҷикистон таваллуд мешавад, баъд ғулома шумо экспорт мекунед дар Россия ва дар уҷа ҳам идораҳои гуногуни ғуломконтролкунӣ дорем. Ҳам хел аст, ба фикрам, ҳаст. Аммо савол сари меояд, ки ду шаҳрванди Тоҷикистон дар ҷанг подготовкада чӣ хел ира қабул карданд, чӣ хел ино то ӯ центри учебкара рафтанд? Ҷавоби ира кӣ мета? Имрӯз савол ба Россия ва савол ба ҳукумати ғуломпарварӣ, гуфти ҳамун рус, ғуломпарвари Тоҷикистон. Саволи ира ки, савола кӣ ҷавоб мета? Чӣ хел ду шаҳрванди Тоҷикистон метона рафта дар учебный центри, гӯем ки, русҳо, яъне ғалта, яъне учебка гузаранд? Аз ин маълум мешавад, ҳукумати Россия зидди Украина, яъне наёмный террорист истифода бурда истодааст. Ва чаро то имрӯз тамоми сару садо меброяд, ҳукумати Тоҷикистон шумо бошад, сара тай тоқӣ карда хапада, фақат мо да книга дайте, мы любим учиться, уважайте нас? Ина ҷавоби инора кӣ мета? Ино киҳо буданд? Оё ино шаҳрванди русӣ доштанд ё надоштанд? Чаро то имрӯза Тоҷикистон як изҳорот, як вокуниш ё як маълумот дар бораи ин чиз паҳн намекунад, яъне ки наменависад? Ё ки шумо да фақат раққосаву ғулом дар кор аст, одам не? Ман динам гуфта будам, дар ҳолате ки шумо мурдаи худтона эҳтиром намекунед, шумо мурдаи худтона бесоҳиб мепартоед дар кӯчаҳо. Шумо шаҳрванди худтона эътироф намекунед, баъд аз ӯ мехезен, аз дигарҳо талаб мекунед, ки шумо моро эҳтирому ҳурмат кунед. Баъд ҳамин мешавад. Баъд мехезен, дар пеши Путин менолем, ки уважайте нас, мы уважаем вас, дайте нам книга, мы будем читать русский. Хел аст. Тамоми дунё дар ин ҳолат менависанд, ки тоҷикҳо буданд, тоҷикистониҳо буданд, ва дар ягон ҷо омада шидагӣ нест, ки дута миллаташ тоҷик, шаҳрванди рус, яъне паспорти русӣ доштанд. Вақте ки ӯ одам паспорти русӣ дорад, дигар ӯра мо ҳечи гуфта наметонем ва вокунишам карда наметонем, барое ки ӯ мардак шаҳрванди ӯ давлата дорад. Ӯ метавона бирава, метавона нарава, бигреза. Дигар миллати ӯ барои мо важно нест. Тоҷик аст, қалиқ аст, немис аст, дигар ӯ важно нест барои мо. Барои мо он чизе, ки ҳуҷҷати кадом давлат, яъне ӯ инсон шаҳрванд ва намояндаи миллати кадом давлат аст, яъне Россия. Хуб, рафт, дар Россия кор шид. Чӣ ҳодиса шид? Ва имрӯз тира маҷбур ба ҷанг бурда, тира маҷбур мебаранд, қапида, боз дар сари ту тамоми тӯҳмата бор мекунанд, ки ту террорист ҳастӣ, ту теракт кардӣ. Ва дар ӯ ҳолат ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба тамоми ҳамон идораҳои ғуломпарварӣ ва ғуломдорӣ дар Россия хомӯш местанд. Касе сар садо намекунад, касе аз ҷои ҷараён як навор намебурорад. Оли ҷасади ӯ куҷо ҳаст? Оли ҳамун ду ҷасад дар куҷо ҳаст? Урусҳо ку ҷасадошона гирифтанд, 21 нафара бурдан, гур карданд ва боқимондаош дар больница ва дар дигар ҷо табобат ёфта истоданд. Аммо ҳамун ду тоҷик, ки гуфта истоданд, ино куҷо ҳастанд? Ҳамун ду тоҷик, оё шумо мурдатона соҳиб мешед ё ки не? Ё и ҳунара надоред шумо соҳиб шида? Ин аст ҳукумат ва ҳукуматдории Эмомалӣ Раҳмон ва ба фарзандонаш. Оли мегӯяд ку шери хидм, суруди хидм, оҳанги хидм, хидм менавозиму хидм месароям. Ҳамаш хидаш, вазир хидаш, вазир ҷазир бачааш, назир духтараш, ҳамаш хидаш дар ҳукумат. Дига одам нест дар уҷа. Яъне шерам ай хидаш, оҳангам ай хидаш, мусиқишам хидаш навиштагӣ аст ва музикантшам хидаш, ва хидаш месароя, бо хидаш мерақса дар ҳамо сароидагиш. Аммо иҷа миллат тоҷик, номи тоҷик, обрӯи ватан, обрӯи тоҷикистонӣ дар инҷа, ки ту имрӯз дар ҷанг худаш Украинара теракт карда истода, ки ду тоҷик дар ин ҳолат мезананд. Ира ситуатсияш номаълум аст, то оне ки мо уҷа доступ надорем, даромада равшан кунем, чӣ ҳодиса шид. Шояд задану тоҷикора, шояд бигем, ки маҷбур кардан, шояд пытка кардан, шояд чӣ ҳодиса шид, ки ӯ инсон, яъне тоҷики мо, тоҷикистониҳои мо, мо худтон медонем, тамоми вазминира мо пушти сар кардагием. Аз 30-сола кунҷумондаи Эмомалӣ сар карда то ғуломӣ, кӯчарӯӣ, стройка, азоб, дуруни вагон хов кардан, 30 сол бесвет ӣ, беотопление, хунукида гийгов қати зиндагӣ кардан, нон надоштан, азоб кашидан, дар вагоно хунуко хов кардан, милисаҳо бурда зада пуломона гирифтан, тамоми таҷовузи рӯи дунёе, ки дар сари тоҷик шид аз тарафи русу аз тарафи Эмомалӣ ва ҳукуматдор, дар дунё Гитлер пленник ош қатъи хеле рафтор кардагӣ набуд. Дар дунё нест и хеле беобрӯ, бешараф, таҷовузшудатарин миллат, ғуломтарин миллат дар дунё нест. Не ки ҳамаи ҳамура мо боз ҳам бо як калимаи шукрона ва сабр пушти сар кардем. Не ки чӣ иҷа боис шид, ки иду ҷавон тирк шуд? Чӣ боис шид? Чӣ кор кардан ира? Арақ додан, маст шидан ино дар уҷа, наркотикшон додан инода, то ки девона кунанд, бестанд, баранд ҷангда, ё задагӣ наркотика. Ами чишмошон да кайф сафо тофтагӣ, аму кайф кардагӣ, ҷиқидагиан ам тараф. Просто так. Оли баъзеҳо мегӯянд, ки ӯ намоз рафтан, намоза намондан, ё тирк шудан. Не, дар Тоҷикистон мачита чапа кардан, азона ман кардан, мачитравира ман кардан, дина ман кардан, сатрора гирифтан, ришора биз воритро шудан, ягон тоҷик гап задагӣ нест. Иҷа и боис мешавад, ки яъне и масъала дар иҷа набад. Агар ино дута тоҷикистонӣ бошанд, яъне масъалаи дин қати, намоз қати, рӯза қати тоҷикистонӣ ҳеҷ вақт тир намекушояд. Иҷа маҳкам мешавад ин мавзӯъ. Тирк шудан барои намоз нахондан, таҳқир кардан, ин маҳкам мешавад. Барои чӣ? Барое ки Эмомалӣ аз Худо саркардагӣ тамоми дину мазҳаба таҳқир кард, омад то поёна, зиндон кард, салафиша террорист гуфт, ҳанафиша террорист гуфт, шияша террорист гуфт, суннишам террорист гуфт, ҳамаро террорист гуфт, зиндон кард, касе даҳанша ҳуй накард. Иҷа яъне масъалаи дини қатӣ кишидагӣ нести кор. Ҳозир ира тов дода динӣ карда истодан, религиозный тов дода истодан дар иҷа. Ин масъала масъалаи динӣ нест. Иҷа ман шахсан тамоми хабарҳоро аяк лав шави дароз дидам ва имрӯзам дида истодам. Масъала як чиз аст. Тамоми мобилизованныйра, автобусошона, троллейбусошона, танкошонам бибинен, дурунаш ящик ящики арақ аст ва гуногун наркотик дода истодан, мардума аз ҳуш беҳуштар кунанд, то ки ёра ҷанг равон кунанд. Арақа бисёр додан, задан арақа, маст шидан, ягон доруи дига, таблеткаи дига дода бошанд, гуногун таблетко аст, ки главный стратегический партнёри дӯсти Россия Корея айнан аз анаму таблетка бигем производить мекунад. Яъне и чиз бидроен дар сайто, бибинен, ки нами таблеткое ки бигем ки ҳамун гизала мекардагӣ таблеткаҳо, яъне производить мешавад дар КНДР. Аз он ҷумлаам таблеткаи возбуждать мекардагӣ, одама вайрон мекардагӣ ва ғайра таблеткаҳо дар уҷа бигем ки чёрный производить мешавад. Аз ҳамун таблеткаҳо овардагӣ бошанд, агар яки бидагӣ аст, 100% дода бошанд, задагӣ ҳастанд, ё дар назарошон одам ранги гиндишк метовад, парондагианд. Барои чӣ? Барои он ки мо ин чизҳоро истеъмол намекунем, яъне организми мо дар ин чиз тобовар нест, барое ки мо кардагӣ нестем ин чизҳоро. Дар уҷа ки додан ин таблеткара, ӯ мепарӣ, намедонӣ чӣ шидааст, ранг девона мешавад, ҳеҷ чира намебинӣ. Яъне экспериментҳо дар ютубу дар ҳамон чизҳо ҳаст, дар ҳамин тиктоку ютуб бибинед ҳамон таблеткое ки одама девона мекунад. Пас иҷа фақат як чиз аст: таблеткара додагиям де тоҷикистонӣ бардошта натонист, халос, дозара просто заряжать кардан, кашидан, задан амара. Ва ира ки эксперт мекуна имрӯз, ки экспертизия мекуна ва отвечать мекуна, ҷавоб реально мебароранд, ки ин инсон дута аз наркотический бигем ки доза ҳамин кора карда. Яъне и таркибаш наркотический доза баланд буд. Ки имрӯз ҳамун дута ҷасада экспертизия мекуна ва ҷавобша мебарорад. Ва имрӯзам боз ҳам дин бадном. Дута инсон религиозный хотели читать молитву, не разрешали читать молитву, они были террористами и религиозными, и за религия убил 21 русский и 40 чем-то раненый. Ва тамоми дунё хомӯш, тамоми мардуми Тоҷикистон хомӯш. Аммо нагуфта истоданд, ки эй инсон, дар Тоҷикистони мо аз мачид саркардагӣ, азон, риш, сатр ҳамаро чапа карданд, ягон инсон чиқи гуфтагӣ нест. Ин невозможно аст, ки тоҷика барои намозша нахондан бихеза тира парона. Тем более ду кас ҳуй кардагиян автоматный огонь а, ду кас. Ну хорошо, якташ может быть, бигем ки аз религиозный якташ девона мешава, ҳуй мекунад, пожалуйста. Дуюмаш ҳа намекуна и кора. Но при этом ду одам агар ки и кора мекунанд, здесь наркотический отравление будаги аст. Яъне инора бисёр наркотика ва арақ додаги ҳастанд, ино бардошт карда натонистанд ва ҳардаш якбора гуфти ҳамун гапо задан и кора. И аввалин чиз аст. Имрӯз мо аз Тоҷикистон талаб мекунем ӯро экспертизия карда ва чӣ қадар чиҳо ҳаст на танҳо дар Тоҷикистон, берун аз Тоҷикистон, берун аз территорияи СССР экспертизия мо талаб мекунем. Ҳар диёра бироварда экспертизия кардан дар кор аст. Яъне чӣ қадар доза наркотически дар таркиби ӯ буд ки и кора карда. Ва имрӯз худшо наркотик дода, мардум аз контрол бироварда, боз ҳам тоҷика гунаҳгор карда шитагиян. Тоҷик гунаҳгор аст, айб айби тоҷик аст. Ва дипломатҳои мо боша ба ном дипломатҳо соб гусфандо шиштагӣ ҳастанд дар уҷа хападам. О баъзеш мега ки и ответи Эмомалӣ да додан, баъзеш мега ҳо ответи ида кардан. Ана не, наркотика додан, мо ки намезанем наркотика, арақа додан, ай болош таблеткара додан, девона шидан, тамом. Просто рафт кришашо, намедонан ичира. Гирифтан ҷиқиданаш. Одаму таблеткара баъзеёш хиша да тай мошин мепартоянд, да тай поизо мепартоянд хичона. Хичона ай этаж мепартоянд тарафи поён. Барои чи? Барои ки мезананд, намедонанд чӣ гап аст. Инсон хича ай 12, ай 13 этаж мепартояд. Наворош зиёд аст у таблеткаро хурда хича партофтагӣ духтаро, бачаҳо, кӯдакҳо баъзеё нодониста мехӯранд, қизиқ карда мехӯранд, мепартоянд хичона. Ай 12, ай 10, ай 8 этажо хичона поён мепартоянд. Садҳо навор ҳаст дар ҳамиҷа. Инсон худаш хича мекиша, намедонад. Баъзеёш ото чай хича корча қатӣ мезана, мекиша. Бо калаш ҳам мебарад. Яъне ки ҳар қадар инсона аз контроли инсонӣ берун мекунад, ваҳшӣ мекунад ин чиз. Яъне имрӯз чӣ ба мо ира доказат намекунем? Чаро тамоми диндорои рӯи дунё хомӯш аст ки эй инсон, мардуми Тоҷикистон барои намоз хондан ҳеҷ кара намепаронанд, барои ибодат кардан ҳеҷ кара намепаронанд. Агар дар пешаш китоби Қуръон ало биза, ҳеҷ кара ҳеҷ чӣ намегӯяд. Яъне ин инсонҳо барои дин оли ҳеҷ кара киштагӣ нестанд. Барое ки дина дар Эмомалӣ дар Тоҷикистон ҳамаша ҷазид кард. Гӯспан вори қапида ришошона трошид, сатрошона ай сараш кашид, дар пеши мардаш занша сатрша кашид гирифт. Ҳеҷ нагу, гуфт хай шукрона кунем, Эмомалӣ мурд, баъд соз мешавад. Яъне сабр ва шукрона доранд ин мардум. Иҷа шумо иёда наркотика дода, иёро аз худ бехид карден, барое ки инсоно употреблять намекунанд наркотика, баъд аз додан, баъд инсоно як хичона гум кардан, задан, халос. И аввалин масъала аст, бояд мо ира ҳал кунем. Дуюмин масъала, шаҳрванди Тоҷикистон чӣ хел дар мобилизатсияи Русия ғалтид? Чӣ хел? Ба кадом асос рафтӣ? Ки ира бурд? Ира ки бурд уҷа? Дар ҳолате ки ин шаҳрванди Тоҷикистон боша, ки ира ҷанг бурд? Чӣ бай Путин талаб накарда истоде? Не, агар ки пул қатӣ рафта бошад. Пас имрӯз далел анамо аст ки мардум гурусна ҳастанд. Эмомалӣ Раҳмон лечиться намеоянд дар Россия, умереть меоянд, готов ҳастанд ки бираванд дар даст яроқ бигиранд, бикушанд мардума, пул кор кунанд. Ту мегӯӣ ки у нас 600 тысяч работает и 1 400 000 лечится и учится. Не, инами далел мешавад ки мардум аз гуруснагӣ мераванд, яроқ ба даст мегиранд, хонаи кас мераванд, зани каса, гудаки каса, модари каса, фарзанди каса мекушанду пул кор кунанд. Уважайте нас, мы вас уважаем, мы уважаем вас. Ты сначала уважай труп свой, труп своего народа, уважай, уважай. Его там ногзгиский долбоёб. То имрӯз ҳама хомӯш айда. Ма ҳамин нигоҳ кардастам, ку гап мезананд, ҳамин мардуми тоҷик меброя, ягон чи гап мезана ҳамин мардуми тоҷик. Ҳамин оли мегӯяд, ки инами қалиқ бо биромад гап зад, инами қалиқ дар ҳамаи ҷо хича мезана, инами айб айб инами қалиқ аст, инами қалиқ набошад зиндагии Тоҷикистон зур мешавад, инами ҳамаш айб инами қалиқ аст. Не ки ҳамин мани қалиқ охи тоҷикистоним наметонам тоқат карда нигоҳ карда дар аҳволи мардумам, наметонам. Ӯ ҳамватанам, ҳамин як кас дар Тоҷикистон туф куна, ман дар ҳамун Тоҷикистонам, тоҷикистоним, ӯ дамам туф мерасад. Ӯ ма отличие ай Эмомалӣ номус дорам камтарак. Гарча ман раҳбарам набошам, охи ҳамин обрӯи ватани ма, обрӯи фарзандои ин сарзамин, и обрӯи ма. Ҳамин дар ҳар ҷо бигӯянд, ки як тоҷик ғалаба кард, як тоҷикистонӣ ғалаба кард, дар фалон ҷо ғалаба кард, ин фахри ма ҳаст. Ҳар ҷое бигӯяд, ки як тоҷикистонӣ таҷовуз шид, як тоҷикистонӣ кишта шид, ин номуси ма ҳаст. Гарчанд агар бар душ нагирифта бошам, дар болои конститутсия ба шири очаму ба шири қасам нахӯрда бошам, аммо ҳамчун ҳамин фарзанди ҳамин сарзамин виҷдонам намевардора тӯҳматҳо дар сари ҳамин миллат биёяд, тӯҳматҳо дар сари тоҷик биёяд, мара намевардора виҷдонам. Ина имрӯза тӯҳмат, религиозни тӯҳмат, бозам дар сари дин тӯҳмат карда истоданд, ки дута тоҷика барои намондани намоз хондан ду тоҷик ғазабӣ шида парондааст ҳамара. Ина бисти чанд нафар мурдагӣ, чилу чанд нафари дига, 21 нафар ба як дане, 11 нафар ба як дане, 18 ба як дане, ну чанд кас, як касам бошад. И 45-50 нафар ҷароҳат бардоштагӣ. Боз ҳамин ҷо овардан, тов додан, дина гунаҳгор кардистанда, дин. Ё религиозни буданд, ё барои намоз хондан кардан ҳамин кора. Мо намозхонӣ намонданаш гирифтан ҳамин одаморо киштан. Биен мо ира туғри таҳлил кунем. Аввалин чиз, тоҷикистонӣ, шаҳрванди Тоҷикистон чӣ хел дар полигон ӯра қабул кардем? Кадом мобилизатсия рафта истодааст? Савола дар Путин битем. Ту мобилизатсия тоҷикора карда истоди ё урусора? Ту мобилизатсия узбеку, тоҷик, қазоқ, қирғиз кардест ё урусора? И кадом военкомат буд? И кадом гуфти ҳамун гапо армия буд, ки қабул кардем, я шаҳрванди дигар давлата дар дасташ яроқ додем, гуфтем биё учёбка мекунем, мерем, бигем ки чиз. Ӯ инсонои наёмнико, ӯ подготовленный инсон ҳастанд. Ӯ контракт мекунӣ, меоянд, айтан ту меҷанган мета. Чӣ хел ту ай стройкаи инсонора гирифтӣ, и ду ҷавона гирифтӣ, бурдӣ дар дуруни гуфти ҳамун гапо аз 23 то 55 сола мардако, 55 ӯ тарафиш ҳеч намондааст. Старик бишина хеста наметавона, бихеза шита наметавона. Дар дуруни ҳама ҳами аралаш толпа, ни возраст там не имеет значения, гуфти ҳамун гапо, гражданство не имеет, ҳамаша толпа кади, лишь бы Путина жопаша спасать кунен, брен Украинада ҷанг кунен. Путин 300 ҳазор, 400 ҳазор пултон мета. Это же терроризм. Террорист и гражданини тоҷико нест. И шаҳрванди тоҷико теракт кардагӣ нест. Путин теракт карда истодааст. Терроризм аст дар ҳолати ту наёмник чӣ карда дар давлати дигар рафта ҷанг карда истодӣ. Это терроризм аст. При этом ту наркотик додагӣ ёда. Ман 100% гарантӣ метавам, ки наркотик додагӣ. Ман 100 навор, 200 навор далел меорам, ки чӣ хел мобилизатсиёда арақа додестен, баъзеош брукошона бардошта наметавонанд. Гуфти ҳамун гапо чиқтаки рида рафтестай. Шумо арақ доден, наркотик доден, ё задан. Халос, ё да похрен бад. Вақте ки инсона кришаш рафт, мезана. Чаро то имрӯза Тоҷикистон ку мардуме ки Сирия рафтан, гуфтен ки террорист шид, очошона бурден, маҳкам карден, ғам доден, амара кашокаш дуроварден. И инсоно шаҳрванди Тоҷикистон рафта Украинада ҷанг кардестанд, террористан, иноам мисли анамо одамои Сурия рафтан ҷанг кардан, Иноам террористанд, ки Россия рафта ҷанг карда истода. Ҷавоб ира кӣ мета? Инаи саволода ҷавоб нест. Инаи саволода ҳукумат биҷилакша меҷиқара, хеле пуч мекуна, ҷинҷ мекуна, мешина дар уҷа ку даҳаношонам пӯшида. Чорта саги дигара мемонанд, мегӯяд ки бибироен ҳақорат кунен, ҳақорат кунен, ҳақорат кунен, амуҷада бинависен, ҳақорат бинависен. Олям мисли ки заргӯш аз ӯ тарафи ов, хирс аз и тарафи ов, ҳар рӯз заргӯш ҳақорат мекардааст. Баъд як рӯз хирс ова гузаштааст, пеши заргӯш рафтааст, гуфтааст ки хирс, хирс ай пеш гуфтааст чӣ мегӯй? Сразу бурукша кашидааст, гуфтааст биё як бор силака хоридестай. Иём ҳаму заргӯшан аю тарафи ов, оли оля чӣ кардестан, оле баъд ай пешиш як рӯз хирс бия бига ки ку гап за гапота чӣ чӣ мегуфтӣ дар комменто. Баъд бурукша мекаша, кунша гиз мекуна, мега мехорид охи, биё як бибина ки ҷара ман тура ҳақорат намекардам. Ино ҳаму заргӯшан, ҳаму заргӯшакора мондагӣ, давай ҳақорат кунед, ҳақорат кунед, барое ки мо ҳукумат ҷавоб надорем дар ин чиз. Марҳамат кунед, мурдара бигирен. Чанд рӯз чи? 2-3 рӯз шида истодааст, имрӯз сеюм рӯз аст и воқеада. Кани, кани Тоҷикистон, кани изҳороти Тоҷикистон, кани ӯ бигӯем ки идораи ғуломдории Тоҷикистон дар Россия ба ном посольство, консульство бо дигар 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 инсонҳо, кани ӯ ҳоҷиёте ки дар Москва дар даруни бозор аз пули тоҷико ҳаҷ мерафтаги ҳоҷиё, кани ку соҳибӣ кунен ку, кани ӯ рекетҳои Москва ки гуфтиам гапо китифак мезанен, хитона Тоҷикистон мегӯен, рекетӣ мекунен, мегарден ба дили хитон, чор сари нами камбағал дар рекетӣ мекунен. Вақти Тоҷикистон ки рафтен, ай тарсотона дар саротон тоқӣ пӯшида риш монда милло мешен. Бихезен ин масъаларо бибинен, бирен дар уҷа талпавойшен, ҷамъ шен, нишон битен ки бидантона, бирен намуҷа. Ҳоли ҳамиҷа агар як ҳодиса ҳамин ҳолат мешид, агар дигар миллат ба сарша мерафтан ҳама каса. Марҳамат бизанен, бирен, бишинен, 200-300 мошин шида бирен, бигем мурдара иҷа биёр, мо мегирем, мебарем, экспертизия мекунем, кӣ овард ира иҷа, кадом коғазора ира, кӣ ира иҷа овард, кӣ иҷозат дод? Дар ҳолати ту як част бошӣ, военный бошӣ, чӣ хел ти нами инсон шаҳрванди Тоҷикистон аст, ти ира дар иҷа овардӣ, учебка гузарондестӣ, тура кӣ гуфт ира? Ҳасти чиз, ҳасти хеле игито, фақат дар сари камбағало зурен, дар сари мардикор ҳаматон рекетен, гуфти ҳаму гапо соб рекетои ролтонхир билят. Дар ҳолати дар сари тоҷикистонӣ мушкилӣ мезана, димба ҳафт греҳ мезанен ки ғам ната грехтанда, баъд хаб мекунед, сартона дар тай тоқӣ мекунед, мешинед, фақат реклама кунед дар интернет. Инаиҷа биёед, най бародар ҳиҷоматон мекуна, ҳиҷома бисёр ҳиҷомаи хуб мекуна, ма тавсиятон метумира. О инаиҷа бирен, автобусда билет бигирен Тоҷикистон Душанбе. Э инаиҷа границада ку, границада ма тавсиятон метум, братан гарантиш қати мегзарона, мегарда, меояд. Имрӯз мусибат сари миллат омада истодааст. Имрӯз тоҷикистониёра пешка карда кишта истодаанд. Имрӯз инаи ҳолат шида истодааст. Бозам агар ту мусулмон бошӣ, имрӯз дина боз овардан, дар байн даровардан, дина таҳқир карда истодан. Бозам мусулмон, яъне одами дини исломдор террорист аст гуфта ира нишон дода истодан, ки барои намоз метавона ҳамара бикушад. Ҳама хомӯш, ҳама хомӯш, он аст ки ҳама ҳамин ҳеҷ каку намехоҳад ки гап зана дар ин бора. Бирен қати пешвотон китоб биталбена Эмомалӣ, ай Путин, биген ки учебники не хватает, дайте нас учебники, а мы будем учиться, бигем. Биталбен китоба, китоб бихонен. Гӯё ки мардуми Тоҷикистон бисёр китобхонанд. Бихонен китоб. На китоби Абу Али ибни Синора нахонен случайно, майли. Дар бораи таърихи Тоҷикистон нахонен. Урусӣ бихонен, урусӣ. Эмомалӣ мета китобтон меорад. Китоби русӣ бепулай. Бихонен китобо, таърихи русоро Пушкин бихонен. Бихонен, Пушкина бихонен. На дигар дигароша бихонен. Россияра бихонен. Тоҷикистон шумо да чӣ дар кор аст? Лоф мезанем, блядь, ма тоҷикам, ту қалғи, ту тоҷик нести, ту Тоҷикистон ҳаққи гап задан надорӣ ку, кунотона медронен ку яхела. Дар ин ҳолат намегӯен Эмомалира ки ма тоҷикам, ма китоби русиро чӣ кор мекунам? Ту чӣ гуфтеси дар пеши Путин? Биёр мо да китоби Сино биёр, биёр китоби Рӯдакӣ биёр, биёр китоби дигар дигароша биги биё, мо дорем Бобоҷон Ғафур, дигар китобора биёр. Мо таърихи худмона мехоҳем бихонем. Биёр иҷа таърихи мора. Ту чӣ кор кардеси ма да китоби русӣ меёрӣ? Гап занем. Гап занем тоҷико. Дӯст медорем ку миллаттона. Умай қалиқ гап занам, бо гунаҳгор мешавам ку. Ту қалиқи ҳақ надорӣ гап задан дар Тоҷикистона. Ту хаб ку. Ман тоҷикистониям. Ман лозим одамера ки мара ҳаққи зиндагӣ кардан ма маҳрум мекунад ай Тоҷикистон. Ман ҳақ надоштам гап занам, ла чор кунилич ҳақ доштааст гап зананд, ӯ чизе хоҳанд била ганият мекардиянд дар болои сари ма, барои он ки забони ма қалғӣ будааст, ман ҳақ надоштам ки ӯ тоҷик будааст, ҳақ доштааст дар болои сари ма любой чира драчит кунам, ман хаб кунам бестам. Медозам ма ӯ хеле одама. Итари простой не. Ира имрӯзам, и фардоам, басфардоам ку фаромӯш накунед. Ма тоҷикистонием, ба баробари ҳар як тоҷикистонӣ ҳақ ва ҳуқуқ дорам дар ватан зиндагӣ кардан. Ҳар як проблемаи Тоҷикистон проблемаи ма аст, ҳар як шодии Тоҷикистон и шодии ма аст, барои он ки ман фарзанди ӯ сарзаминам. Ҳамин қасол анами хел карда шумо қаллиқ, лақай, қатаған, лулиёра, дигарора ҳама ҷо дур карден, худтон фақат рақсиден дар байн, дар куни Эмомалӣ даромаден рақсиден. Бирақс бача, бирақс, рақс ку. Ту ҳақ надорӣ, ту ҷугӣ, ту лулӣ, ту ҳақ надорӣ, наё иҷа. Ту қалиқӣ, ту ҳақ надорӣ гап назан. Ту лақаӣ, ту ҳақ надорӣ гап назан. Иҷа фақат тоҷик гап мезанад, мо гап мезанем, инах гап мезанем. Ӯ одамое буданд ки хаб мекарданд, мегуфтанд хай бало ба пасаш ҳами девинаемон карда меида. Не, тари гап нест. Мо ҳамун хаб кардем ки нами ҷо омадем расидем. И боиси хаб будани мо буд, боиси ки намун қабул кардани раққосаҳо буд ки бирақсанд, бирақсанд, аммо коромон накардан. Мо ҳам деҳқонимон қатъи не, ин чиз нест. Мо ба баробар ватана месозем. Кадоми папирог меброяд, ҳамроҳи нами тамоми тоҷикистониҳо мо аз тоҷику лақаи қалиқи қатағана лулӣ сар кардагӣ ман баргардам Тоҷикистон, аз лулиё министр мешава, аз дигар миллатҳо министрҳо мешаванд, аз лули президент мешава. Ма ганият мекунам то онам ҷои даркорира ки лули президент шава дар Тоҷикистон. Аз ҳамаи миллат ҳаққи министр, вазир, президент шидан, дар мансабҳо кор кардан, саҳм гузоштан дар давлат ҳақ дорам. Ма баргардам Тоҷикистон, мебинем. Итари нест ки ту лули я тараф бест, ту қалиқи я тараф бест, ту лақаи я тараф бест, ту фалониши я тараф бест, ту қонғуроти я тараф бест. Иҷа фақат мо бояд, мо ҳам кадоме ки тоҷик боша ҳаму кор куна. Имрӯз дигар Саймумин Рамазон Раҳим, Саймумин Ятим дигар рафтан гуфти ҳам гапои нахе чишмошон қати бечоро задан, худошон дар паспортошон тоҷик таърихша тоҷик кад гирифта овард, кор кунанд дар уҷа. Не, ҳеҷ чиз намешавад. Тоҷикистон аз тоҷикистонист. Як ҷоя ман баргардам, ман медонам худам чӣ хел рафтор кунам. Ма як бор власт дар дасти ман биёяд, ман медонам. Мо ина хел бизичое ки маъас мекунанд лишнику, мо ҳама каса, ҳама бародарои тоҷик, лақай, қалиқ, қирғиз, узбек, кадоме ҳаст дар Тоҷикистон, ҳама каса дар мобайн мемонемаш, талпавоиш мекунем ки дуюм бор дига ин калимаро айданаш набурора ки ту иҷа ҳақ надорӣ кор карданда, барое ки миллатат дигар чиз аст. Барои мора миллат важна нест, барои мора ватан ва фарзанди ватан важна аст. Дар Тоҷикистон говам аст, харам аст, бизам аст, бизғолаам аст. Не ки ҳама ҳами дар Тоҷикистон таваллуд шидагӣ аст, не ки гуногун ҳайвонанд, не ки ҳамаш я алафи Тоҷикистон мехӯранд. Баъзан ҳолатҳо аҳли ҳайвонҳоро дида, ки буз, гӯсфанд, хар, асп, гов ҳама ҳами дар як оғил зиндагӣ мекунанд. Аҳли ҳамиёро дида ку ман мегӯм, ай мо одамо дами ҳайвонҳо аҳлтар ҳастанд. Аз як охир алаф мехӯранд, аз як сатил ов мехӯранд, дар як оғил зиндагӣ мекунанд. Ҳами иш буз аст, иш гов аст, иш хар аст, ҳамиё проблема дар дурношон надоранд. Бо якдигариша тай пош да бидроя эҳтиёт мекунанд, ки наҷиқавра, ки биз майда кай наҷиқимаш инаш нетерия. Аз амо ҳайвон дида ку мо ноаҳлтар ҳастем. Ҳайвон аз мо аҳлтар аст, ки ҳамаш дар як оғил метавонанд зиндагӣ кунанд. Не ки мо дар як ватани калон зиндагӣ карда наметавонем. Тоҷик бояд асоби уровень боша. Қаллиқ, лақай, қатаған, бечора лулира ку вообще уровень иш гуфти ҳам гапо дар ким ки ҷо аст. Нав хона кардан да иҷозат доданам лулиёра. Хона намедоданаш иҷозат хона соза. Паспортш намедодам. Ин чиза мо тағйир метиҳем. Мо ҳамроҳи ҳар як бародарои тоҷик, лақай, қаллиқ, қатаған, лули табор ҳамамон ин чиза мо тағйир метиҳем. Итари натсистбозира коме натсизм аз даҳанаш мебирояд. Гуфти ҳам гапо дар забонаш ҳалқача зада мемонем, ҳалқача қатӣ мегарда. Тоҷикистон аз тоҷикистонист. Лулиам ҳақ дора шава вазир то президент ҳақ дора. Ӯрам иҷозат ва ҳаққи ӯра додан дар кор аст. Бихона бишава, ӯ ҳам ҳар коре мекуна барои ватан мекуна, лақайам ҳар коре куна барои ватан мекуна, қирғизе ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекуна, ӯ ҳам ҳар коре куна барои Тоҷикистон мекуна. Дигар инсон лақаям, қалиғам, қатағанам, тоҷикам ҳар якташ барои Тоҷикистон мекуна. Ин ҳаққа бояд дар якдигар нагирем ва мо талаб кунем бояд имрӯз ҳамакаса аз лулитабор, аз қалиқтабор, лақайтабор, тоҷиктабор ҳамаи мо имрӯз талаб кунем, ки ду ҷавоне ки дар Россия асоби ин одамои религиозный бибироен, ки чаро барои кишта шидан ё киштан ё аз дозаи наркотик беҳол шидан дар ҷиноят даст задана сари дин бор карда истодем. Мо экспертизия мекунем, мо дозаи наркотики ӯра меброрем. Ма гарантӣ метам, иҷа ролбозӣ кардаги наркотик, дига ягон чизи дига нест. Ҳамун таблетка, арақ, таблетка задагиян, задагиян, дальнейший гуфтагиян, давай гуфтагия я таблетка гапте кайфа баланд кунем, газа биҷиқем. Задагиян таблеткара ку яки парвоз кардагия, гашта задагиян якдигаришон. Ҳоли иҷа яъне подозрительный ҳаст иҷада, яъне словаи аломати савол ҳаст, ки ин кора тоҷик кард ё ки агар рус карда, ҳамунҷа ду тоҷика мурд. Ва ин чиза бояд барои дар ҷомеа пинҳон кардан бори тоҷик карда истодан. Шояд ин ду тоҷикам, ду тоҷикистонӣ ҳам ин кора кардагӣ нестанд, яъне ин чиз шидагӣ нест. Ва ду тоҷикистонӣ шояд ҳамлаи кадом уруси масти алкаши дигада иёам кишта шида, яъне мурданд. Урус мардум зур аст, баъд аз ридан кун гӯша дар куни дигар кас мешака мемона, хича бегуноҳ мегира, ман ридагӣ нестам. Шояд ира ягон урус кард озӣ, на ин ки ира тоҷик кард. Просто ду тоҷик дар ҳамун часп буд, мурд. Бор кардан дар калаи тоҷик, гуфтан это два таджики сделали. Ва шумо хомӯше, спокойно бо мо қабул дорем ин чиза. Тоҷикора бурд, яъне дидин бо дута беақли дигаре ки гуфт ям гапо, э машаллах, дидӣ ина барои намоз нахондан задан киштан ҳамара, э машаллах, ина э инсон оли бес ту тормозить ки ту куҷо гуноҳра дар калаи худат гирифтести? Оли иҷа ягон чи обосновать шидагӣ нест. Ӯ кора шояд урус кард пиён шида, и ду тоҷикам мурд. Хай чӣ кор кардан? Гирифтан, гуфтан ки биё дар калаи ду тоҷик бор мекунем, ки ду тоҷик ёра кишт. Барои чӣ? Барое ки дар дуруни Россия ғавғо нашава, ки яъне наркотик зада, наркотика зада Бигем ки ҳамун сабрат шидаги инсонҳо ҳоли ҷанг нарафта я дигариша парондестанд. Яъне қатл, киштор, теракт хичон дар дохили хичон шида истодааст. И кор нашава гуфта ира гирифтан дар калаи ду тоҷик бор кардан. Халос. Шояд умуман ду тоҷик дар уҷа набуд. Постепенно рафтан, аз стройка гирифтан овардан, ягон ҷо гирифтан овардан, паронданиш партофтан дар ҳамуҷа. Гуфта вот они были два таджики убили. Ҳаст ягон факт дар ҳамиҷа ки воқеан ҳамин ҳодиса буд. Барое ки худи Россия бушават накуна халқ. Ира чикор мекунӣ? Сари тоҷик да мезаниш, меравад тоҷик кия тоҷик намемомале ки дина гуфт ку уважайте нас, мы вас уважаем, пожалуйста, пожалуйста, дайте нам учебники. Инам долбоёбай. Мезанемаш да калаш мерава. Қабул мекунай. Ҳоли ман дар иҷа гуфта истодам ку ма факт гуфта наметавонам ки ҳамун ду тоҷики тоҷикистонӣ дар ҳамунҷа бидан учеб карда. Шояд уро ай кӯча қапидан оварданаш, пӯшондан военный формаро парондан партофтанаш. Баъд барои чӣ? Барое ки хай нашава нарава хеле Москва бушид накуна Россия. Гуфтан ду тоҷик гунаҳгорай, нами ду тоҷики паданалат оварда будем дар ҳамиҷа, ду тоҷикистонира, нами ду тоҷикистони намозхониш намондем, ӯё религиозни будан, парондан ҳамара. Тамом. Путин аз гардани худаш ответственный, яъне гуноҳра дар калаи тоҷик бор кард, мон тоҷикистонӣ. Халос. Рафт. Факт нест ку, далел нест ку ягон ҷода. Ё ки ҳаст ягон далел, ягон факт? Нест. Мобилизованный спискаш кани. Ки ёро овард? Киҷода даст мондаги ҳастанд? Факт, далел, документош кани ё? Нест и чиз. Нест. Просто ридани дар калаи тоҷик бор кардистанд. Халос. Ман бозам мегӯм ку ман шак дорам ки ҳамин ду тоҷик дар ҳамунҷа буд. Агар дар тақдири буданам чӣ хеле ёра раҳ додан, ба кадом қонун, ба кадом асос ёра бе патент, бе разрешение работа ӯра дар уҷа дар военный гирифтан. Дар стройка намегиранд бе патент, бе разрешение работа. Мардикорӣ да намегиранд. Тем более военный да гирифта дар дастат яроқ битан. И аввалин чиз аст. Ман аввалин шаги ман буд ки и ду тоҷика ай кӯча пӯча қапидан ё ай дарини отдел буд, кадом отдел да хов буд, и ду ҷавон. Сразу баъди и ҳодиса шидан овардан ёрам парондан партофтан дар ҳамҷо, гуфтан нами ду тоҷика мара кишт. Иҷа камбудӣ байни урусо худшон шидаги аст. Задаги арақи ғадор, наркотики ғадора дидестене, дардиш автомат киштагиан якдигара. Ман иҷа инам хел подозревать мекунам ва инам хел версия бигем ки продвигать мекунам. Пус оправдать куна Россия. Пус буброра фактош қати, далелош қати оправдать куна. Просто ду тоҷика гирифтан, киштан партофтан. Халос. Барои гуноҳра ай калаи худшон дур кардан. Дӯстои азизам, чанд та гап занам ку гап зиёда. Намехоҳам вақти шуморо зиёд бигирам. Фикр назартона зери коммент метавонед бинависед. Ва мо тоҷикистониҳо имрӯз бояд якҷо шем, якдаст шем. Мо якдигарро бояд атталкат накунем. Ва инами хел аз бесоҳибӣ худдорӣ кунем. Ва мо худмон худмона соҳиб шем. Ба умеди Эмомалӣ, ба умеди Рустам, ба умеди Озода, Тахмина, Парвина, намедонам ба ҳукумати фалшиви Эмомалӣ ку бовар накунем. Халос. Имрӯз мо бояд худмон ҷамъ шем, худмона ба даст бигирем ва аз инаи хел шармандагиҳо бояд мо худмон худмона бихарем, яъне бидроем, конкретно потребовать кунем, мурдара бирорем, берун аз Россия экспертизия кунем, чанд қа доза наркотик дошт ва тири танаи уда холишидагӣ, яъне одновременно ба ҳамон одамо совпадать мекуна, намекуна, ҳама ира бояд мо экспертизия кунем, факт далелша биёрем ки иҷа урус худшон худшона парондан киштан, просто ду тоҷика гирифтан овардан, ҳамунҷа парондан то ки ҳамун гуноҳра дар калаи тоҷик бор кунанд. Халос. И ҳодиса шид. Ё ки тоҷика бурда будан, тоҷикистонира воқеан бурда будан, наркотика зиёд додан, яъне ки справиться карда натонист организмаш, ҳод шид, кала бирафт, зад гирда атрофа мара қир кард. Халос. Дар ҳар ди ҳолатам гунаҳгор Россия ҳаст. Яъне дар ҳар ди ҳолатам айб айби Россия ҳаст. Дар ҳолате ки шаҳрванди як давлата гирифта ба ҷанги худаш, яъне ба дигар давлат Истифода бурдан, ки инсон шаҳрванди ӯ давлат нест, ягон ҳуҷҷат надора, як инсони коркунӣ омадагӣ аст, на ин ки вайронкунӣ, коркунӣ омадагӣ аст, ободкунӣ, сохтумон кор мекардагӣ. Инсона барои аз эҳтиёҷи ӯ истифода бурда, ки бепулиш пул предлагать карда, пул қатӣ бурда ҷанг дохтан дар кишвари дигар, и уже терроризм аст, международный терроризм. Бигем, ки Эмомалиам ответственный аст дар терроризм ва худи Путинам ответственный аст. Ҳар диё бояд дар мурдаи нами ду ҷавон ҷавоб бигӯяд. Саломат, сарбаланд, хонобод бошед. Фикру назари шуморо зери коммент интизор мешавам ва хомӯш дар ин масъала набестем. Ҳамин қадар мегӯм. Талош кунед, бародарое ки рекетои Москва ҳастен, гапзано ҳастен, дигар дигар инсоное ҳастен, ҳоҷи бозору ҳоҷи аробоҳо ҳастен, дар уҷа дигар дигарот ҳастен ку, бихезен, требовать кунен ва ира точка монем. Ба умеди нафс ва пул шида ку худтона, номустона, миллаттона, шану шарафи тоҷикира ку, фарҳанг ва маданияти тоҷикира ба умеди шикам, о, ма иҷа хушрӯ пул кор кардистам гуфта, нафурӯшен ҳеҷ вақт. Гадогӣ ки дар ватанат, гӯҳта бирин бихи дар ватанат, чем аз шоколад, торти Россия ку номуста нафурӯш. Ӯ торти шоколади қайлаи хӯрдагӣ дар Россия, ки номус надошта бошӣ, аз ту саг болотар аст. Дар пеши ҷомеаи ҷаҳон ва дар пеши ма аз ту саг болотар аст. Ки барои чӣ? Барое ки дар устуғон ё ки бигем нони қоқи соҳиби хонашда дар хонаш места, анаму хонаша предавать намекунад, намефурӯша хонаи худша. Саг таваллуд мешавад, дар ӯ хона калон мешавад, ҳамо ҳавлира ку ба гӯшбирёни ҳамсоя намефурӯша, дар ҳамо ҳавлӣ места, барое ки саг аз ту болотар аст. Аз инсонҳое ки, яъне ки барои пул шида, оҳ, иҷа пули зур дора, оҳ, иҷа ма бизнесим зура, ай хаб кунам ки бизнес ма ай даста мегирам, ай хаб кунам ки ма камбағал мешам, метарса ку аз ин чизо. Аз во дида саг болотар аст, барои ин ки саг он хонадонеда ки мемона, ба устуғони ҳамун хонадон, ба нони қоқи ҳамун хонадон ҳамун ҳавлиро тарк намекунад. Гарчанд агар ҳамсояш гӯшбирён предлагать кунад ку, намерава уҷа, барое ки ӯ вафодор аст дар хона. Ва на хел фарзандое ки барои пул ватана мефурӯшанд, барои уҷа зиндагим хуб аст, Тоҷикистонда зиндагим бад аст, ватана мефурӯшанд, аз ӯ дида саг болотар ва қадри саг дар пеши бандам, дар пеши худовандам боло аст, ки ту содиқӣ, яъне ҳавлии худта, территорияи худата содиқӣ, нафурӯхтӣ, нарафти хонаи ҳамсоя гӯшбирёнхӯрӣ гуфта. Дар иҷам, дар уҷам ку саг уруни қадраш болотар аст. Ӯ хеле инсонҳое ки барои зиндагӣ худшон намефурӯшанд, ай саг поёнтар ҳастанд. Шахсан дар пеши ман ай саг дар поён ҳастанд ӯ инсонҳо, ки ма гап назанам, ки бизнеси мара мегирам, пулм гум мешавад, ма гап назанам, ки мара депорт мекунанд, ма иҷа кори зур дорам, кор мекунам ку, баъд равам дар Тоҷикистон гиш намемонам гуфтаги инсонҳо барои ма ай саг поёнтаранд. Хонатон обод бошад. Фикр назартона зери коммент интизор мешавам. Хомӯш набошем.